салом дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон бошад. субҳ бахайр. як видеои кӯтаҳакай хоҳиш мекунам барои бачаҳое ки дар стройка кор мекунанд ё ки сари кор доранд ба ҳамин корҳои стройка, барои ҳамаёҳай хитон мефаҳми аппарат чияй 200 000 мега бо нархи наво мешидай савдо мешидай, қатъиян бародар гав зане битони дар кадми дар кора ҳамин аппарат бигиреш. хусусан барои одамое ки ба шкатуру шпакловкам хеле сари кор доранд. шумо қара мефаҳмош. худо нигаҳдор. ассалому. Салому алейкум бародаро. Аппарат дорем механизирований шкатур, барои шкатур мефурӯшем. ана состояниш хуб аст. ина ҳама чизи чораш. одамое ки ҳамин чиз дар сар кор доранд, ина интерес бошад, санабзани бачаҳо пасфурӯш дронаш ҳама чизаш кор мекунад. рабочий состояние, ина чизи чораш, ин аппарат худаш комплекттай. ин шлангушай механизм гириш фақат кор мефармояд душай. дар ҳолати хуб қарор дорад, фурӯхта мешавад. нархиш 200 000. бо бародарои тоҷик занг занед, иншоаллоҳ муомила дорад.